салому алайкум дӯстон. имрӯз 27 июни соли 2027 мо қарор дорем дар боғи акаи усмон. хуб, имрӯз мо ки воқеъ дар шаҳри ҳисор аст. мо ба таваҷҷӯҳи шумо нишон медиҳем себи бобогӣ, себи рауфӣ. ниҳоят себи базеб аст, мисли атлас аст. нигоҳ кунед, ҷилло метиҳад. хуб, ин себ бисёр себи хуштаъм аст. як 90% тақрибан ширин аст, 10% турушӣ аст. мегӯем ки ширину туруш ҳам нест, бештар ширин аст. хуб, ва чӣ гуна ки мебинед ин сар тонук ҳамаш бастагӣ аст, бисёр мебандад, хеле бисёр мебандад. ва мо даъват мекунем харидорони яклухро ки ба кадоми ин себ маъқул бошад, дар кор бошад барои савдо, марҳамат биёен шаҳри ҳисор, боғи акаи усмон, ё ин ки метавонед ба телефонҳои 91 44 12 44 занг занед ва дар бораи нарху навоаш бо акаи усмон ҳамсӯҳбат шавед. نوسد یک 44 12 44